ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Ва алайкум барсаломи. Шумо ки аз куҷо ҳастед? Бахайр шодӣ бошед. рӯзи шумо низ бахайр бошад. Ман талабшо аз деҳи хушманзари охарӣ. талабшо аз охарӣ. хеле хуб. талабшо, ман аз шумо мехостам ки шумо кадом намуди телефонро дар даст доред ва кадом тамғаи телефонро шумо дӯст медоред? Ҳама телефони назмидагӣ зӯран ноки прастояку фонарикшадо. оҳо, яъне ин фикри шумо аз ҳама телефони беҳтарин тамғаи Nokia аст. дуруст. ва талабшо, медонед, барои шумо як саволи дигар пешниҳод мекардам. ана ҳамин телефони тамғаи Nokia-ро шумо шуруъ аз соли чанд истифода мебаред ва оё аз ин пеш ягон телефон интихоб карда будед ё на? Ман 2005 ин телефони истифода мебарам. Ин ҳисоби сайёмаш фақат як хел ҳамин ноки фонарикшадор мекунам. ташаккури зиёд. саломат бошед мегӯем. як қарсак ба ифтихори талабшо. радио микси мо албатта дӯстон идома дорад.